навбати равшан дар бахши мустақим пешниҳод мешавад ва баҳсноке ки ба вуҷуд меояд ва аз мадди назари ӯ дур меомад ба онҳо низ расидагӣ кунад. Дар назар дорам ҳолати ҷадвалро баъд аз даври гузашта бозӣ дар дасти мо ҳаст. Чунин ба назар мерасад ки дар ҳайати дастаи равшани кулоб як тағйирот ба миён омадааст. Мо аз вазъияти бениҳоят хатарнок аст. пайда Комрони Мирзохон вазъияти хатарнок аст. имконият барои дастаи равшан, фурсат ҳаст, зарба ва чӣ гуна бартараф мешавад ин ҳолат. ирсоли тӯбро мебинем. Бисёр ҳолати хатарнок аст ва дар ин ҳолат акнун хуб инак ирсоли тӯб дида мешавад ва бисёр хатарнок боштуки онҳо бештар дастаи артиш ба хатти дифоъ нишаста буд. инҷо фурсат пайдо мешавад, зарба ва чӣ гуна бисёр футболбози чобук аст легионери мазкур. пас медиҳад, вазъияти хатарнок, зарбаро мебинем ва дарвозабон муриза давом дорад. фурсати зарбазанӣ аст ва зарба ҳам иҷро мешавад. Комрон Мирзохон гузашт, баъдан ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ва чӣ партофти олӣ дар ин байн давом меёбад. ирсоли тӯбро мебинем, вазъияти хатарнок аст ва Ҷонибек Шарипов афтидааст дар ҳоландасои ӯ аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ даровардан. шонси беҳтарин дарвозабон, чӣ сейви муҳиме буд аз сӯи Байсиддин Сафаров дар назди тӯб. зарба бошад рост сӯи дарвоза аст ва бисёр ҳам хатарнок. аммо ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ садои ниҳоии уштаки довар Гулмуроди Саъдулло аз анҷоми рақобати имрӯза бо иштироки дастаҳои як бозии пуршиддат аз ҳарду ҷониб буд. хело изҳори сипос ҳам мегӯем барои пешниҳоди чунин як бозӣ ба ҳарду даста.